Зарина Саидова сокини шаҳри Хуҷанд аст ва истиқоматкунандаи микроноҳияи 13-ум бинои 88 буда давоми чанд рӯз аст ки аз норасогии оби нӯшокӣ танқисӣ мекашад. Хонаи истиқоматии ин зан дар ошёнаи 9-ум аст. Давоми рӯз бинобар паст будани фишор оби нӯшокӣ қариб ки ба боло намебарояд. Вай мегӯяд ин мушкилот аз оғози аввали баҳор ба миён омад ва ҳоло давоми 3 моҳ инҷониб ҳалли худро наёфтааст. نقص بود حسابی که منی دامو در آلینه ما دادگی حسابی همه آب نامده سازی مالش کنم من میکنم این درخت آباد کشتن کاری هر کس نیست رحمت هم باشم دار ساعت کدی مانا ساعت کدی پگورت میبرون اینا شمونن هدا باید شما میمونن هدا باید شما جانگه منه استنان میکنی من نیگویتم منه هفته بیتر میوه بیتر میرم آبالو میبینیم гурӯҳи кории шӯъбаи иттилоотии хабар барои инъикоси муаммои сокинон дар якҷоягӣ бо намояндагони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал ба ҷои ҳодиса рафт. Ҳангоми наворгирӣ маълум гардид ки насоси тақсимоти об дар ин микроноҳия дар ҳолати коршоям аст ва ба биноҳои баландошёна пурра об рафта истодааст. Масъулин сабаби асосии давоми рӯз бо оби нӯшокӣ таъмин нашудани истиқоматкунандагони биноҳои баландошёнаро ба обёрии майдончаҳои назди бино вобаста карданд, зеро маҳз аз ҳисоби обёрии майдончаҳои полезӣ оби нӯшокӣ ба биноҳои баландошёна намебарояд. намояндагони корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал ба ошёнаи 9-уми бино баромада аз мушкилии чанде аз сокинони ин микроноҳия дидан карданд. Маълум гардид ки оби нӯшокӣ бо фишори паст бошад ҳам ба сокинон дастрас аст, аммо бино ба гуфти истиқоматкунандагон бо ин аҳвол ғайр аз барои нӯшидану пухтупаз истифода намудани оби нӯшокӣ ҷомашоӣ ё худ дигар корҳои хонаро анҷом додан ғайриимкон аст. мана бинетон об аку من اما شما دا مراجعت کردیم من آب اومد و که دولین پسکتی آبی اریستان میبیو سیرانی مونده نمیشه فقط همین وای پسوده شده میشه هرچی خدا با شکر امکان اومد دو ساعت چی تلفن کردن هیچ شدیم دینا ای سحر باز وعده 2 ساعت هم بعد 2 ساعت بعد 1 ساعت هم خیر آمین تا ساعت 12 شدم نه اومد پیش میدادن تو اهمی ساعت 6 تا ساعت 10 هوا هم نیست اکو паст шудани фишори об ва ба миён омадани танқисии оби нӯшокӣ танҳо аввали баҳор ва тобистон ба мушоҳида мерасад. Сабаб истифодаи оби нӯшокӣ ба майдончаҳои полезӣ мебошад. Сардори шӯъбаи истеҳсоли техникии корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал Акмал Бурҳонов баъди огоҳ шудан аз муаммои сокинон гуфт ки барои ҳалли ин мушкилот корбарӣ мекунад. Вай таъкид кард ки давоми рӯз гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони идора ба ҷои ҳодиса омада тамоми қубурҳои обро аз ифлосиёт тоза мекунанд. Дар ин ҳолат фишори оби нӯшокӣ то ҷои баланд шуда сокинони биноҳои баландошёна низ бо об пурра таъмин хоҳанд шуд. аз сабаби садама гаштани қубури оби нӯшокӣ вақте об насоса кушта мондиму даргирондем ҳамун чирки ки дуни қубуранда ҳай ҳамун метавонад дуни филтри об тим бино ва даромадаш ба дармондагӣ ҳамуна аз тарафи мутахассисони коргоҳ мебиёям мебинам бартараф мекунад. об бурондост то 9 метажа ҳозир ҳамроҳ бурондем обашон ҳай фақат ки давлениш нест. Майдончаи мана ҳозир бурондем соат 10-11 об мондагӣ офтоби гарм. Акамаш мумкин не дарахт баям мумкин не оби гарм. Ҳамин аз соати 10-11 шаб то саҳара бемалол мона обод кунам. Ягон хе атрафи Хуҷанд Обуканал огоҳона шудагӣ атрафи нозир хазиначӣ ҳам гуфтае ки фақат тарафи шаб монтон рӯзба мумкин не гуфта. Инҳо рӯзба мемона оба хаб боло об намебурад. Масъулин гуфтанд ки то имрӯз оиди ин муаммои сокинон ба идораи Хуҷанд Обуканал ягон муроҷиати расмӣ нашудааст. Таъкид гардид ки дар ҳолати расман муроҷиат кардан муаммои сокинон аз тарафи шахсони масъул ба инобат гирифта шуда баъдан барои ҳалли он корбарӣ карда мешавад. чанд бор муроҷиат кардагӣ мегӯям ягон хел хаттӣ муроҷиат кардагӣ не Хуҷанд Обуканал агар хаттӣ муроҷиат кардагӣ бошад ва ҷавоби хаттӣ мегирифтанд инҳо ҳозир гуфтосиянд ки фақат шифоӣ гуфтагӣ ин ба гуфтагӣ фалон чӣ ба гуфтагӣ хеши ин ҳамсоям аст ҳамуново гуфтам ин хел коркардӣ намешад раван я муроҷиат кунам мутахассисони коргоҳ дида мебурам ҳалли масъалаи дида баррасӣ мекунам. бино ба ваъдаи масъулини корхонаи воҳиди давлатии коммуналии Хуҷанд Обуканал имрӯз то бегоҳ аллакай аз тарафи кормандони идора қубурҳои оби нӯшокии бинои 88 микроноҳии 13 пурра тоза карда шуда муаммои сокинон бартараф карда мешавад. мо ин мавзӯъро пайгирӣ мекунем.
гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Иттилоотии Хабар.